салом алайкум. Айни ҳол шумо қарор доред дар авиакассаи Ройгон Авиа. Ройгон Авиа билет гирифтем. Худоро шукр, на 100% ба гарантӣ омадем. Иншоллоҳ насиб кунад, на 2 минут баъд мепара самолёт. Ҳама 100% ай. Ҳама бародарои тоҷик ҳамин ака биёй билет бигирӣ. Ҳамин Ройгон Авиа. Иншоллоҳ ки ба гарантӣ 100% ба назди падару модар мере. аллоҳ ҳаматонро нигаҳбон бошад, бародарои ғариб. Дар ҳаққи ҳамин бародар даст ба дуо мешавем ки соҳу саломат ба назди зани фарзанд ва падару модари худаш рафта бирасад. Нафарое ки ба мошини сабукрави худтон мехоҳем ки ба Тоҷикистон сафар кунед ё ки аз Тоҷикистон ба Москва сафар кунед, ҳатман дар рақамҳои болои экран ки мемонум WhatsApp ҳастай ва группа. Яъне шумо дар WhatsApp менависен, расми мошини худатонро равон мекунед ва ман мебинам состояние мошинтона. Нафарое ки дар Москва бошен, шумо ба котельника мебиёен, состояние автомобили шуморо нигоҳ мекунем, съёмка мекунем, ба тамошобинои канали Ройгон Авиа пешкаш мекунем. Нафарое ки шумо мехоҳем ба мошинои сабукрав ба Тоҷикистон сафар кунед, бетараф набошен. Подписатсия кунед каналда, иншаллоҳи дархости шумо қабул шудагай. Ҳатман мо кӯшиш мекунем ки яъне шумо дар беҳтарин мошинои сабукрав ба ватан сафар кунед. Бисёри бародарое ҳастанд ки муроҷиат мекунанд ба мошини сабукрав, яъне ба ватан сафар кунанд. Ба ҳамин хотир ба ҳамо шофёрои ба мошинои худшон мехоҳанд ба ватан сафар кунанд, яъне ба хатсайри Москва Душанбе, Душанбе Москва, ба ҳамон нафарҳо мерасонам ки вақте ки мошинои шумо дар ҳолати хуб қарор дорад, шумо метавонед ба рақамҳои болои экран дар WhatsApp нависен ва дар группа обуна шавен. Нафарое ки такси кор мекунед дар Федератсияи Россия, хабари нохушам меояд ки редо саршидагиҳои бародаро эҳтиёт бошен. Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. Ҳамон нафарое ки шаҳрвандии Россияро дорен ва шумо опити ҳарбӣ дорен. Редо сар мешавад ва дар ҳар як ҷое ки шуморо манъ мекунанд, проверка мекунанд ва метавонанд ки шумо да повестка диҳанд. Як бародар навистааст ки ба ман равон карда чеке ки аз Сбербанк, яъне ай карташ сум снимат кардаган, но билет нест. Бародарои азиз, вақте ки шумо аз интернет харидории билети самолёт мекунед ва шумо бо мерасонам ки ҳатман барои шумо яъне электронни билет бояд равон кунанд. Вақте ки шумо чеки сум рой мекунед ё ки паспорт рой мекунед, вақте ки электронни билети шумо набоша, дар ин ҳолат ман проверка кардан наметавонам. Дар болои экран ҳозир мемонам билета, яъне чӣ гуна бояд боша билети шумо. Дар ҳамин ҳолат ман метавонам ки яъне билети шуморо проверка кунам, дар ҳақиқат ҳаст дар база ё ки нест. Вақте ки шумо мерем билетотон намеброя, шумо дар ин ҳолат метавонед муроҷиат кунед ба ҳамон сайти интернетие ки шумо харидорӣ билет кардагин. Вақте ки шумо аз авиакасса харидорӣ мекунед билет, ҳатман рақамҳои авиакассаро гирен ва рақамҳои худтонро бимонед. Алло. Ва алайкум ассалом. Автобус ака рӯзи сешанбе ҳастай ай автовокзали Котельники то автовокзали Хуҷанда, нархиш 7500 рубл. Ва рӯзи ҷумъа ҳастай ай автовокзали Котельники то автовокзали Душанбера 10000 рубл. Гражданини Россия, двойное гражданство. Бародари азиз, агар шумо да повестка омадагӣ боша, яъне шуморо мегардонанд. Шумо наметавонед ки аз граница бироед. Повестка омадагӣ боша, яъне шуморо мегардонанд. Не, бародарҷон, рисковат, яъне уҷо база шуморо дар база проверка мекунанд ва медонанд ки шумо опити ҳарбӣ дорен, хизмат кардагин, хо дар Тоҷикистон боша, хо дар Россия, шуморо мегардонанд. Шумо военни билети Федератсияи Россия дорем, правильно? Славянский хонден, гражданини Россия, яъне шуморо военни билет додам. Ва имрӯз шумо да яъне повестка омадагиай. ҳатман бояд вайкамада ҳозир шавем. яъне милисиҳо хонаи шумо омадан пурсиданд ки шумо айни ҳол ҳастен дар ҳамин адрес ё ки не?
яъне дар ин ҳолат бародари азиз шумо яъне внутренний розыск мегӯянд, яъне шумо дар ин овози айни ҳол шуморо агар дар такси ягон ҷода манъ кунанд агар ё ки дар ягон метро овози айни ҳол ҳамин процесс рафтаистае ки дар метроро метавонанд ба нафарое ки прописка надоранд яъне дар ҷои истиқомати худшон зиндагӣ намекунанд дар метро дар дигар ҷо яъне шуморо вақте проверка мекунанд ҳатман шуморо повестка метиҳанд. ба ҳамин хотир шумо я ман намегӯям ки шумо ташвиш шавед, яъне эҳтиёт бошен, мисол эҳтиёт шавен дар ин ҳолат. Но шумо ай граница баромада наметавонед бародари азиз. Вақте як ман ай пеши худам намегӯям ва нафарое ки буданд ки билети самолёт гирифтан рафтан повестка омадагишон ки буд ай аэропорт гардонданшон. Ба ҳамин хотир ман шуморо мисол наметавонам гуфта ки ҳо шумо метавонед. бародарҷон барои фурӯхтане ки 500 рубли билет мисол ман чӣ дар кор ки хита мисол барои 500 рубли билет бугӯм ки ҳо мешава мерай бародар хита мегардонам бо дар чанка мушкили дига дучор мешавад. хоб саломат бош. рӯзи сешанбе яъне автобус ҳастай ба хатсайри Москва Хуҷанд 7500 рубл ва рӯзи ҷумъаи муборак ҳастай автовокзали Котельники ба хатсайри Москва Душанбе 10000. авиакассаҳо хоҳиш мекунем ки бародарои азиз вақте ки шумо билета мефурӯшен ҳатман номерои нафаре ки шумо билет фурӯхтен ҳатман номероша гирен. рӯзи 14 числа ба хатсайри Somon Air яъне тағйир ёфт рейс 1:30 шаб самолёт парвоз дошт ва 1:30 шаб дар 18:10 мондан парвоза. нафарое буданд муроҷиат карданд ки яъне рафтан ва самолёт нест ташвиш шиданд. ба ҳамин хотир ба ҳамон авиакассаҳо бо мерасонам ки ҳатман дар ин ҳолатҳо яъне рақамҳои нафарое ки харидории билет мекунанд аз шумо ҳатман барои худтон сахранид кунед ки ҳар як нафара яъне шумо бирасонед ки ай раҳи дур баъзеҳо мебиёянд бисёртар набестанд аэропорта мисол ташвиш нашаванд. Пираков гуфтани шахс ҳастай агар тамошо мекунӣ видеоро бародари азиз як ҷавон бахшиш. вақте ки Пираков занг задан соати 4 субҳи саҳар бениҳоят дар ташвиш буданд ки бародар ман як ҳарфи номум нестай бояд дита де боша яктай мана мегардонад. ман дархост кардам ки ягон майда ташвиш нашавен ва занг задам яъне мушкилии бародара ҳал кардан ва бародар парвоз кард. манам ранги шумо фарзанди одамам хатогӣ мекунам ва хатогии худам ислоҳ мекунам. хулас фаромӯш накунед рӯзи ҷумъаи пешомад автобус ҳастай ба хатсайри Москва Душанбе. автобус соати 22:00 ҳаракат мекунад автовокзали Котельники. но ман шуморо мегӯям ки соати 18:00 шумо дар автовокзали Котельники бошед. вақте ки шумо боварӣ карда харидории билет мекунед манам барои шумо чӣ кор мекунам ҳаракат мекунам ки шумо розӣ бошед ва ба ҳамин хотир пешакӣ шуморо мегӯям ки ба ҳар вақт биёед ва беҳтарин ҷоро соҳиб шавед.